салом алейкум ба ҳама. ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. Ба ҳавлии сангин полвон дар омада омад дар чеҳраи марду зан табассум гул кард. ҳамин ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. харидораш кам ва бозораш касод буд. ҳар кас ӯро ба рӯи базме даъват кунад. дар як шаб ба 2 танга муз ки баробари 30 тин аст розӣ мешуд. азбаски ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. аз Самарқанд ва аз деҳаи хурраму дашту саҳроҳои паҳновар гузашта ба сӯи Панҷакент мешитобидем. аз дур аз чапу рост теппаҳо, кӯҳҳо намоён мешуданд. вақте ки пайвандаки мувофиқро гузоред, ҳазор муҳоҷирони навро ба вахш ва аробаҳои чорчарха, мошинҳо, поездҳо ва киштиҳо мекашонданд. балки пайвандаки мувофиқро гузоред. ӯро оварда ба хизмати инкас супурдааст. дар кӯчаҳо сарсари гашта, нобуд шудан наравад. то ки пайвандаки мувофиқро гузоред. ман бародарам Қори Шариф изҳор кард Мирзо Иброҳим ҳастам. чунон ки пайвандаки мувофиқро гузоред, ман ба рӯи суфачаи дигар нишаста бо қандфурӯши мазкур суҳбат мекардам. вай як одами бисёр аҷиб буда, суханҳояш бағоят завқовар буданд. чунки пайвандаки мувофиқро гузоред, лоҳутӣ дар чашмонаш ашки шодӣ чарх мезад. кӯдакро ба даст гирифта бусид. дар ҳолате ки пайвандаки мувофиқро гузоред, мо аз деҳа баромадем. амакам охирон бор ба падарам гуфт. вақте ки пайвандаки мувофиқро гузоред, хайринисо дар байнашон ҳеҷ гапе нагузашта бошад, ба вай ҳам дӯстона даст дод. гӯё ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред. шунидани саргузашти Шариф ба Одина хеле таъсир гузашта буд. қариб буд фоҷиаҳои худро аз хотираш баровард. ба андозае ки ба ҷои се нуқта пайвандаки мувофиқро гузоред, ногоҳ як хизматгори меҳмонхона бо шаст ворид шуда, аз воҳимаю изтироб қариб нафасаш мегашт, пурсид. дар ҳолате ки ба ҷои се нуқта ҳиссачаи мувофиқ гузоред. барои ин ғуломи калони қишлоқ, хусусан мулло Хокироҳ кам кӯшиш кард. магар ба ҷои се нуқта ҳиссачаи мувофиқ гузоред. оҳ, ту Гулнор нестӣ? гуфта як қад парид зани жӯлидамӯ. магар дар кадом банд ҳиссачаҳо дода шудаанд? магар оё дар кадом банд ҳиссачаҳо дода шудаанд? ҳатто ҳам дар кадом банд ҳиссачаҳо дода шудаанд? фақат танҳо ба ҷои се нуқта нидои мувофиқ гузоред, ки шахсони дурандешу хайрхоҳ дастгираш шуданд. хайрият ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред, ки инсон то аз канори модар ватан маҳрум нашавад, ба қадри ин неъмати беҳамто намерасад. афсӯс ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред. биё хуш омадӣ гуфта аз дастам дошта сӯи дарвозаи кушода ҳидоят кард. хайрият ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред. ин духтараки содадил аз ман донотар будааст. оҳо ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред. об ба ин тараф омада истодааст. вой ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред. ин дӯсти ман, ин касест ки маро аз марг халос кардааст, гуфт. воҳ ибораҳои изофиро муайян кунед. тоҷи зарин, нури офтоб. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи изофӣ таркиб ёфтааст? кохи бегазанд. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтааст? 10 фасл. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтааст? кӯтоҳтарин роҳ. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтааст? шоду хуррам зистан. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтааст? беғараз панд. кадом ибора бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтааст? 4 дарвеш. кадом ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ таркиб ёфтаанд? баланд хандидан, роз гуфтан. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагии пешояндӣ таркиб ёфтааст? ба сар бардоштан. кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ таркиб ёфтааст? мулоқот бо устод Айнӣ. кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагӣ таркиб ёфтааст?
ба доди касе расидан кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагии пасояндӣ таркиб ёфтааст? гапро ду накардан кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ таркиб ёфтааст? шабе дар Петербург кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? заминро тафсондан кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагии пешшӯяндӣ сохта шудааст? нақлҳо дар бораи Сино ибораи чун парранда паридан ба кадом роҳ сохта шудааст? алоқаи вобастагии пешшӯяндӣ ибораи ба ғоят хушнуд шудан бо кадом роҳ сохта шудааст? алоқаи ҳамроҳӣ кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагии пасояндӣ сохта шудааст? ду рӯз пас вохӯрдан кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагии пасояндӣ сохта шудааст? ду сол боз нахӯндан кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? рӯи чун моҳ кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? мулоқот бо устод Айнӣ кадом ибора бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? ба доди касе расидан кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? шаҳрро давр задан кадом аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагии пасояндӣ сохта шудааст? гапро ду накардан кадом аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагии пасояндӣ сохта шудааст? падарро ҳурмат кардан ибораи китобро хондан бо кадом роҳ сохта шудааст? бо алоқаи вобастагии пасояндӣ ибораи гулбари нозук бо кадом роҳ сохта шудааст? бо алоқаи вобастагии пасояндӣ кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? бо мушт задан кадом ибора бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? баланд хандидан кадом ибора бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? роз гуфтан кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? шод зистан кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? беғараз панд кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? оҳиста сухан гуфтан ибораи сифатиро муайян намоед. аз серҳосилӣ хам ибораи сифатиро муайян намоед. пури об ибораеро муайян намоед ки дар қолаби исм плюс сифати феълӣ сохта шудааст. одами омадагӣ ибораеро муайян намоед ки дар қолаби исм сифати феълӣ сохта шудааст. оби нӯшиданӣ ибораеро муайян намоед ки дар қолаби исм сифати феълӣ сохта шудааст. мақолаи чопшуда кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи вобастагӣ сохта шудааст? шабе дар Петербург кадом ибора бо тарзи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? садҳо коргар кадом ибора бо роҳи алоқаи ҳамроҳӣ сохта шудааст? зеботарин шаҳр кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи изофӣ сохта шудааст? шӯхиҳои додарам аёдати бемор кадоме аз ин ибораҳо бо роҳи алоқаи изофӣ сохта шудааст? кохи бегазанд кадоме аз ин зарбулмасалу мақолҳо ҷумлаи сода аст? сухани хона ба бозор рост намеояд кадоме аз ин зарбулмасалу мақолҳо ҷумлаи сода аст? фарзандро меросе беҳ аз адаб нест кадоме аз ин зарбулмасалу мақолҳо ҷумлаи сода аст? хато бар бузургон гирифтан хатост. ҷумлаи содаи яктаркиба сари дардмандро даст карда медид. ҷумлаи содаи яктаркиба аспамро дар пушти дарвоза баста даромадам. ҷумлаи содаи яктаркиба аллакай ҳаминро ҳам гап карданд. ҷумлаи содаи яктаркиба зайли шабнам шаффофу нарму форам буд. ҷумлаи содаи яктаркиба аз муричаи пастаки хона назарашро бар рӯи ҳавлӣ афканд. ҷумлаи содаи яктаркиба
аз купруки паси осиё гузашта ба тангкӯча гашт. ҷумлаи содаи дутаркиба. Фарҳод то торик шудани хона кор кард. ҷумлаи содаи яктаркиба. чароғи лоинро дар гиронда ба тоқча гузошт. ҷумлаи содаи яктаркиба. дар панҷакент аз бачаи як зоғчаро харида гирифтам. ҷумлаи содаи дутаркиба. ман ҳам дар сояи дарахте роҳат мекардам. ҷумлаи содаи дутаркиба. шумораи китобҳои хонагии ман ба 50-60 адад мерасад. ҷумлаи содаи дутаркиба. чӣ мурғони хушхоне мавҷуданд дар ин кӯҳсор. ҷумлаи содаи яктаркиба. лекин талаби ҷуръаҳояшро қонеъ накардан наметавонист. ҷумлаи содаи яктаркиба. дар бораи шумо дигар хел хаёл мекардам. ҷумлаи содаи яктаркиба. ҳатто хӯроки шом ҳам нахӯрд аз садои шарқ. кадом ҷумла содаи дутаркиба аст? дар чашмони солеҳ шӯлаи барқ зад. кадом ҷумла содаи дутаркиба аст? модар модарона бусид. ҷумлаи содаи яктаркиба. суҳробҷонро як бор ҷарроҳӣ карданд. ҷумлаи содаи яктаркиба. аспамро дар пушти дарвоза баста даромадам. ҷумлаи содаи яктаркиба. дирӯз аз назди дукони вай мегузаштам. ҷумлаи содаи яктаркибаро нишон диҳед. барои чӣ аз омаданат моро хабардор накардӣ? ҷумлаи содаи яктаркибаро нишон диҳед. маро ба душанбе фиристоданд. ҷумлаи содаи дутаркибаро муайян намоед. то рафт ҳаво сардтар мешуд. ҷумлаи содаи дутаркибаро муайян кунед. мардум эҳтиромаш мекарданд. ҷумлаи содаи дутаркибаро муайян кунед. ӯ дар тӯю маъракаҳои гулӣ сари сабад буд. ҷумлаи содаи дутаркибаро муайян кунед. оромии атроф ба сукути онҳо ёрӣ медод. кадом ҷумлаи содаи дутаркибаи тафсилӣ аст? аҳмад коғази навиштаашро як су гузошт. кадом ҷумла содаи дутаркибаи тафсилӣ аст? меҳмонон дар ҳар бора суҳбат карда нишастанд. кадом ҷумла ҷумлаи хуллас аст? модарам муаллима аст. кадом ҷумла ҷумлаи хуллас аст? орифҷон хурсанд шуд. кадом ҷумла ҷумлаи хуллас аст? падарам фармуд. кадом ҷумла ҷумлаи содаи хуллас аст? ситораҳо хандиданд. кадом ҷумла содаи хуллас аст? бачаҳо пинак мераванд. кадом ҷумла содаи тафсилӣ аст? одаме аз забони худ ба балост. кадом ҷумла содаи тафсилӣ аст? забони сурх сари сабз медиҳад бар бод. кадом ҷумла содаи тафсилӣ аст? дӯст ҳақиқатро мегӯяд. ҷумлаи майн шахсро муайян кунед. дар вақти холӣ ба лолачинӣ рафтам. ҷумлаи муайян шахсро муайян кунед. фикрамро ба вай гуфтам. ҷумлаи муайян шахсро муайян кунед. баъд аз ноништа ба модарам дар корҳои хона ёрӣ расонидам. кадом ҷумла содаи номуайян шахс аст? пайдоиши ҷашни наврӯзро ба шоҳ ҷамшед мансуб медоданд. ҷумлаи содаи хулласро муайян кунед. зимистон фаро расид. ҷумлаи содаи хулласро муайян кунед. шаб фаро расид. ҷумлаи содаи хулласро муайян кунед. падараш усто буд. ба ҷои сенуқта ҷумлаи содаи мувофиқро гузоред. аввал чашм бинад, он гоҳ дил писандад. ба ҷои сенуқта ҷумлаи содаи мувофиқро гузоред. сабр талх аст, валекин бари ширин дорад. ба ҷои сенуқта ҷумлаи содаи мувофиқро гузоред. сахӣ хайр кунад, бахилро дарди сар мегирад.
ҷумлаи соддаи бешахсро нишон диҳед. имтиҳонҳоро дар вақташ супоридан дар кор. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи бешахс ҳосил шавад. ҳарфи ростро аз бача бояд шунид. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи номуайяншахс ҳосил шавад. чӯҷаро дар тирамоҳ мешуморанд. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи умумишахс ҳосил шавад. ҳарчи бар худ раво надорӣ, ба ғайр ҷоиз нашумор. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи умумишахс ҳосил шавад. аз касе ки некӣ дидӣ, ба ӯ бадӣ макун. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи номуайяншахс ҳосил шавад. пеш аз тӯй нақора намезананд. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи бешахс ҳосил шавад. ин аҳволро ислоҳ кардан лозим. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи номуайяншахс ҳосил шавад. мешиносанд. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи муайяншахс ҳосил шавад. зуд дар пардаро пӯшонда аз ҳуҷра поён фуромада, бар рӯи саҳни беруни мадраса баромадам. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи умумишахс ҳосил шавад. ҳар рӯз ид нест, ин кулча хӯрӣ. ҳар рӯз ид нест, ки кулча хӯрӣ. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи номуайяншахс ҳосил шавад. оҳанро дар гармияш мекӯпанд. ҷумлаи номуайяншахсро муайян кунед. дар деҳот ба кишту кор тайёрӣ дида истодаанд. ҷумлаи номуайяншахсро муайян кунед. аз деҳот барои ёрӣ меомаданд. ҷумлаи номуайяншахсро муайян кунед. ба гирдогирди гулзор райҳон ва нозбӯй кошта буданд. ба ҷои се нуқта хабари мувофиқи ҷумларо гузоред, ки ҷумлаи умумишахс ҳосил шавад. ҳар ҷо ки намак хӯрӣ, намакдон машикан. хабари мувофиқро гузоред, ки ҷумлаи саволӣ ҳосил шавад. наход ҳамаи онҳоро як ба як шинохта тавонӣ. кадом аъзои ҷумлаи зерин чида шуданд? ӯ ба онҳо рози дилашро мегуфтааст. аз сӯзу гудози ишқаш таронаҳо месурудааст. хабар ва пуркунанда. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? дар киштзори самти чапи роҳ занону духтарон ғӯзаро каланд мекарданд. мубтадо. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? офтоб аз паси лахта лахта абрҳои сафед гоҳ рух менамуду гоҳ пинҳон мешуд. хабар. кадом аъзои ҷумла ҳудуди қалъа аз кӯҳнадиз, шаҳристон ва работ иборат буд, чида шудааст? пуркунанда. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? ҷузҷони хурҷин дар китф давон давон ва ҳарсозанон ба ӯ расида гирифт. ҳол. калимаҳои ишорашуда кадом аъзои ҷумлаанд? мушкил аст ба шоир дар ин молк суханварӣ ва сухансозӣ, дар ҳоле ки ҳар бозаргон сухангӯ ва суханбоф аст. мубтадо. калимаҳои ишорашуда кадом аъзои ҷумлаанд? дар моварроунаҳри он рӯза, хусусан дар Бухоро ва музофоти он, бофандагӣ, пойафзолдӯзӣ, заргарӣ, ҳайкалтарошӣ ва наққошӣ бисёр ривоҷ ёфта буд. мубтадо. калимаҳои ишорашуда кадом аъзои ҷумлаанд? мушкил аст ба шоир дар ин молк суханварӣ ва сухансозӣ, дар ҳоле ки ҳар бозаргон сухангӯ ва суханбоф аст. хабар. аъзои чидаи ҷумлаи зеринро муайян намоед. Мӯйсафед аз ҷояш нахест, чизе нагуфт, хомӯш нишаст аз садои шарқ. хабар.
аъзои чидаи ҷумлаи зеринро муайян намоед. хуҷаинҳо дар хонаҳои сиёҳ дар чодирҳо ва капаҳои худ оромона мехобиданд. ҳол аъзоҳои чидаи ҷумлаи вазирону сарлашкарони ӯ хонаву дар зану фарзандони худро пазмон шуданд ро муайян намоед. мубтадо ва пуркунанда. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? Ту бояд таронаҳои Балху Бухоро, Чоҷу Самарқанд, Хуҷанду Хатулон, Бадахшону Самангон ва ҳамаи шаҳрҳои дигари кишвари бузурги маро аз бар кунӣ. муайянкунанда. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? Бухоро як коргоҳи бисёр калони бофандагӣ ва гулдузӣ буд. муайянкунанда. кадом аъзои ҷумла ӯ одами пешонакушода, хушзабон, хушмуомила ва як дараҷа ширинкор ҳам буд чида шудааст? муайянкунанда. кадом аъзои ҷумлаи он зиндагӣ, одат, хислат ва намуди берунии онҳоро дигар мекард чида шудааст? пуркунанда. аъзои чидаи ҷумлаи зеринро муайян намоед. дар кӯҳистондиёр одати роҳзанӣ, ғоратгарӣ ва ё дилозорӣ бегона буд. муайянкунанда. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Рӯ ва чашмони Ҳоҷи Умар сурх гашта буданд. мубтадо. дар ҷумлаи корнамои ӯро Сосамер ва Ҳуриён давом доданд. кадом аъзои он чида шудааст? мубтадо. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? Саркардагон, шоҳбачагон, амалдорон ва элнавкарон дар қурғони Боисун ба сари дастархон ҷамъ шуда ба ошхӯрӣ машғуланд. мубтадо. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Ниҳоят хеста либос пӯшид, ба кӯча баромад. хабар. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Мавлон аз ҷояш давида хест ва ба пойгаҳ фуромад. хабар. кадом аъзои ҷумла чида шудааст? Дар теппаҳои бекас танҳо мерафт ва менулид. хабар. дар мисраи дуюми байти зерин кадом аъзои ҷумла чида шудааст? Ялонро сару синаву повудаст, буриду дариду шикасту бубаст. хабар. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Дар деҳа ҳеҷ кас вай бар ин арӯси зебо ҳалиму дону надорад. муайянкунанда. дар ҷумлаи пас аз омӯхтани илмҳои мантиқ, табииёт, фалсафа ва нуҷум ба ёд гирифтани илми тиб рағбат намуд. кадом аъзои он чида шуда омадааст? муайянкунанда. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Як марди қадбаланд, камгӯшт, пешонавасай, хушфеъл моро бо хурсандӣ пешвоз гирифт. муайянкунанда. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Аммо дар ҳақиқат ӯро одами матин, солимақл, пурдон ва одамшинос гуфтан мумкин буд. муайянкунанда. дар ҷумлаи зерин кадом аъзои он чида шудааст? Вале то ба ҳол ба мактаб, табобатхона, беморхона, боғчаи бачагон, китобхона ва мактаб, интернати колхоз нарафтаам. ҳол. дар ҷумла кадом аъзои он чида шуда омадааст? Бо ман далерона бе таъзиму тавозуъ гап зада буд. ҳол. дар ҷумла кадом аъзои он чида шуда омадааст? Дарахтон мухча мекушоданд, гул мекарданд, барг меёзонданд. хабар. дар ҷумлаи зерин мубтадо кадом аст? Бачаҳои майда дар атрофи пиразани хамидақомат мисли парвона давр мезаданд. бачаҳо. дар ҷумлаи зерин мубтадо кадом аст? Ба мулоҳиза сухан гуфтан шарти одоб аст ва барои ҳама ҳатмист. сухан гуфтан. дар ҷумлаи зерин мубтадо кадом аст? Дар лаби ҷӯйбор ду карнайчии солхӯрда карнай мекашиданд. ду карнайчӣ. ба ҷои се нуқта мубтадои мувофиқро гузоред. Ӯ боғ ҳар сол камаш 10 000 танга даромад дорад. замин. ҷумларо пурра кунед, то ки хабар
ба мубтадо мувофиқ намояд. Мурғ қанотҳояшро кушода, гарданашро каме ёзонд ва ба тарафи боло нигоҳ кард. ба ҷои 3 нуқта хабари таркиби номии заруриро гузоред, ки ба мубтадо мувофиқ намояд. Буз ва гӯсфандони сершуда ба кафша кардан машғул буданд. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Сифату атрофиёнаш хомӯш мемонданд. итоаткорона. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Ман бача калон кардам, ки ту манфиаташа бубинӣ. Мурда. ба ҷои 3 нуқта аввал ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Мардум аз ғаму дард сӯхта мегуфтанд. Дарун. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Онҳо ба ҳамин тарз ба истгоҳи автобус расиданд. гуфтугӯкунон. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Болу пар барурам ҳам ба хонаи ҳама даромада наметавонам. Якбора. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Нигоҳи чашмони майдаи тезаш ба ман хеле намуд. ҳавобаландона. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Дилёб боз ба ҷояш мешинад. хиҷолатманд. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амали мувофиқро гузоред. Ҳарду дар ҳаққи вай дуо карда дастҳоро рӯ кашиданд. хушҳолона. ба ҷои 3 нуқта ҳоли тарзи амалро гузоред. Мардум баромадани рӯзномаро интизорӣ мекашиданд. бесаброна. ба ҷои 3 нуқта ҳоли мувофиқро гузоред. аз назариёт ва амалиёти тибби қадим воқиф буд. пурра. ба ҷои 3 нуқта ҳоли мувофиқро гузоред. Ин байтро худи Қамар такрор менамуд бо завқ. ба ҷои 3 нуқта ҳоли мувофиқро гузоред. Маҳмадмурод оташин шуда фарёд кард. Якбора. Кадом аъзои ҷумларо ҷузъҳои асосии ҷумла меноманд? мубтадо ва хабарро. дар ҷумлаи зерин ба ҷои 3 нуқтаҳо муайянкунандаи чидаро гузоред. Исмоили Сомонӣ марди ва буд. доно далер. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандаи мувофиқи ҷумларо гузоред. Шоирони Ашъурро устод ва султони шоирон номиданд. ҳамаср. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандаҳои мувофиқи ҷумларо гузоред. қалби ӯ доштааст. беғаш Наҷиб. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандаи мувофиқи ҷумларо гузоред. Муҳаммадмурод паҳлавон аз паҳлавон аст. хуб. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандаи мувофиқи ҷумларо гузоред. Иди якумиро дӯст медорам. май. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандаи мувофиқи ҷумларо гузоред. Сари Хосор, шаҳри Нав, Конибодон ва мавзеъҳои Тоҷикистон ба шумор мераванд. зебоманзар. ба ҷои 3 нуқта муайянкунандае ки бо исм ифода ёфтааст гузоред. Роҳиро баста мешудааст. мардум. ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқ гузоред. аммо онҳо инро чоп накарданд. асар. дар ҷумлаи зерин ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқро гузоред. Офтоби тобистон оташвор метафсонд. заминро. ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқ гузоред. Ман сабаби тағйири либосашро пурсидам. аз ӯ. ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқро гузоред. аз ин ҷумла ӯ кӯҳистонро ҳам ба ёрӣ талаб карда буд. мардум. ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқ гузоред. ман ҳанӯз ин машқи сарбозӣ мепиндоштам. моҷарроро. ба ҷои 3 нуқта пуркунандаи мувофиқро гузоред. дӯстонро дар бадбахтиашон хабар нагирифтан ноодамӣ ва фаромӯш кардан курнамакист. некиҳояшонро. дар кадом ҷумла мухотаб истифода шудааст? ин ҳавас не, додари меҳрубон, ин ишқ аст, ишқи касб.
дар кадом ҷумла мухотаб истифода шудааст? Дохунда дастонатро аз остин барор. дар кадом ҷумла мухотаб истифода шудааст? дӯст дорам модарам бо ёди ту қишлоқро. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред, ки офтоби хуррами баҳор лутфу эҳсони худро аз сари мардум гум намекунад. хайрият. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. Юнусбой одами дилсоф аст, кор кардан мехоҳад. бешубҳа. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. онҳо хушовоз ва хушхон буданд. ҳақиқатан ҳам. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. шумо ҳозир ҳам ҳамон одамед. албатта. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. кас кори бадашро фаромӯш накунад, хуб аст. ба хаёлам. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. соҳибамак сахт ранҷид. аз афтикор. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. гуфт ҳезумкаши дигар дар як ҷо нигоҳ карда истоданамон албатта моро ба ҳалокат мерасонад. ба фикри ман. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. ҳамаи одамоне ки ба бозор меомаданд дар ин ҷо чизу чораҳои ба талаби худ мувофиқро ёфта мехариданд. ҳамин тавр. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. барои онҳое ки тӯй мекунанд дар ин ҷо ҳама чиз ёфт мешавад. махсусан. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. аз суҳбати мо ба худи шумо низ суде хоҳад расид. воқеан. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. лекин зариф гоҳе насиҳати падарро фаромӯш мекард. мутаассифона. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. ҳар заҳмат як роҳат дорад, лекин дар дунё кори осон нест. ба назари ман. аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. мактаб аз ҳавлиямон он қадар дур набуд. ба бахти мо. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқро гузоред. кас кори бадашро фаромӯш накунад, хуб аст. ба хаёлам. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқро гузоред. қосимҷон боз ба чойхона баргашт. ба ҳамин тариқ. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқро гузоред. дохуда кори намоёне кард. дар воқеъ. ба ҷои се нуқта ибораи туфайлии мувофиқро гузоред. он пагоҳ марсияи пурдарду алами фирдавсӣ ба марги писараш ба вуҷуд омад. ҳамин тавр. ба ҷои се нуқта таркиби туфайлии мувофиқро гузоред. ҳамаи одамоне ки ба бозор меомаданд дар ин ҷо чизу чораҳои ба талаби худ мувофиқро ёфта мехариданд. ҳамин тавр. ба ҷои се нуқта ибораи туфайлии мувофиқро гузоред. образҳои профессор ва писараш нағз баромадагӣ. ба фикри ман. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. имрӯз устод Зокир хеле парешонхотир менамояд. ба назарам. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. он вақт аз шумо дида одами нағзтар наменамуд. ба назарам. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқи ҷумларо гузоред. ҳар заҳмат як роҳат дорад, лекин дар дунё кори осон нест. ба назари ман. ба ҷои се нуқта аъзои туфайлии мувофиқро гузоред. вай бар ростаи мевафурӯшӣ омад. ниҳоят. ба ҷои се нуқта баёнияи истиснои мувофиқро гузоред. ронанда ба бадии ҳаво нигоҳ накарда мошинро бо суръат пеш меронд. зани малларанги сабзчашм. ба ҷои се нуқта баёнияи истиснои мувофиқро гузоред. ҳар дуяшон либосҳояшонро пӯшида ба роҳ даромаданд. модаркалону набира. ба ҷои се нуқта баёнияи истиснои мувофиқро гузоред. айёми хуби ҷавонии ман дар ин шаҳр гузаштааст. баҳори умри ман. ҷумлаи мураккаби пайвастро муайян намоед. тирезаҳои ҳамаи хонаҳо пӯшида буду дар онҳо чароғҳо хира месӯхтанд. ҷумлаи мураккаби пайвастро муайян намоед. абрҳои сиёҳ ба як тараф кӯчида ба ҷои онҳо абрҳои сафедчаи хокистаранг пайдо шуд. ҷумлаи мураккаби пайвастро муайян намоед.
вай фарзандашро дар оғӯш карду аз дидагонаш ашк борид. дар кадом қатор ҷумлаи мураккаби пайвасти бепайвандак нишон дода шудааст? Саҳро бесадо ва сокит, дунё ором ва хомӯш буд. дар кадом қатор ҷумлаи мураккаби пайвасти бепайвандак нишон дода шудааст? Шабҳо торик ва сард, рӯзонаҳо ҳаво торик ва дилгиркунанда буд. ҷумлаи мураккаби тобеъеро муайян кунед. ман сухани онҳоро намешунавам, чунки аз онҳо хеле дурам. дар кадом қатор ҷумлаи мураккаби тобеъ нишон дода шудааст? То лафз хуб наёяд, маънии баланд аз вай сар барназанад. дар кадом қатор ҷумлаи мураккаби тобеъ нишон дода шудааст? ҳар чӣ писандида бувад, он хуш аст. ба ҷумлаи пайрави зерин сарҷумлаи мувофиқ интихоб намоед, ки ба тарафи вай меомад. дар ҳамин вақт чашми ӯ ба пирамарде афтод. ба ҷумлаи пайрави зерин сарҷумлаи мувофиқ интихоб намоед, то ки зарбулмасали тоҷикӣ ҳосил шавад. Агар ёр аҳл аст, кор саҳл аст. бар сарҷумлаи зерин ҷумлаи пайрави мувофиқро интихоб намоед. Вай ҳар рӯз зардодхонро гарранг мекунад ки. зудтар ҷавоб бидеҳ. ба ҷои сенухта ҷумлаи пайравии мувофиқро гузоред. Осоишгоҳи баҳористон дар соҳили обанбори Гулистон аст ки. табиати зебою нотакрор дорад. ба ҷумлаи пайрави зерин сарҷумлаи мувофиқро интихоб намоед, ки ин хабарро зудтар ба мо расонад. ӯ омадааст. ба сарҷумлаи зерин ҷумлаҳои пайрави мувофиқ интихоб намоед вақте мерасад ки. инсон зебоиро аз даст медиҳад. ба сарҷумлаи зерин ҷумлаи пайрави мувофиқро гузоред. Шаб чунон торик буд, ки кас рӯ ба ҳам омада ҳамдигарро шинохта наметавонист. ба ҷумлаи пайрави зерин сарҷумлаи мувофиқро интихоб кунед, чунки ман ба вай зиёда омӯхта шуда будам. ин хабар маро бисёр парешон кард. ҷумларо пурра кунед, ки зарбулмасали машҳури тоҷикӣ ҳосил шавад. Дили нохоҳам. узри бисёр. ҷумларо аз рӯи мазмун пурра кунед. Агар дар фаҳмидани маънои калимаҳо душворӣ кашед, ба китобҳои луғат нигаред ё ба устодон муроҷиат намоед. ҷумларо аз рӯи мазмун пурра кунед. Сотим Улуғзода соли 1971 драмаи восеъро навишт, ки ба корнамоиҳои қаҳрамони халқи тоҷик восеъ бахшида шудааст. ҷумларо аз рӯи маъно ва талаботи грамматикӣ пурра кунед. дар дунё бахтиёр он касе аст, ки соҳиби илм ва дониш бошад. унвони Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ кадом аст? Султони шоирон. Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бузургию неъматашро аз кадом сулола донистааст? Сомониён. Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ қасидаи бӯи ҷӯи мулёнро бо кадом мақсад навиштааст? ба Бухоро баргардондани амири Сомонӣ аз як сафари тӯлонӣ. кадом панду ҳикмат аз Абу Абдуллоҳи Рӯдакист? Биравз зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. дар байти зерин Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ кадом масъала таъқид шудааст? ҳар кӣ наомӯхта аз гузашти рӯзгор, низ наомӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. омӯхтан ва баҳра бардоштан аз таҷрибаи зиндагӣ. байт дар бораи осоре кӣ гуфта шудааст? Шеъри ӯро баршумурдам 13 раҳ 100 000, ҳам фузун ояд агар чунон ки бояд бишмарӣ. Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. байти Рӯдакӣ кадом маъниро бозгӯӣ мекунад? ҳар кӣ наомӯхт аз гузашти рӯзгор, низ наомӯзад зи ҳеҷ омӯзгор. таҷрибаи зиндагӣ беҳтарин омӯзгор аст. кадом сухан аз Абулқосим Фирдавсист? тавоно бувад ҳар кӣ доно бувад, ба дониш дили пир барно бувад. кадом сухан аз Абулқосими Фирдавсист? касе ку ба дониш тавонгар бувад, зи гуфтору кирдор беҳтар бувад.
кадоме аз ин адибон дар бораи Абулқосим Фирдавсӣ роман навиштааст? Сотӣ Муллозода. Кадоме аз ин адибон гуфтааст: намирам аз ин пас, ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам? Абулқосим Фирдавсӣ. кадом асар яке аз беҳтарин шоҳкорҳои адабию ҳамосии дунё шинохта шудааст? Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ. кадоме аз ин қаҳрамонҳои шоҳнома беш аз дигарон рамзи ватандорӣ ва ҷасорату мардонагист? Рустам. кадом байти Абушукури Балхӣ бо сухани Абулқосим Фирдавсӣ тавоно буд, ҳар ки доно буд ҳамаъност? На донотар он аст, ки волотар аст, ки волотар он кас, ки донотар аст. Абулқосим Фирдавсӣ ба хонандаи шоҳномааш таъқид намуда дар байти зерин чӣ гуфтан мехоҳад? Ту инро дуруғу фасона madon, ба яксон равиш дар замона madon. ҳодисаю воқеаҳои дар шоҳнома баён гардида афсонаҳои ба як равиш нестанд. муаллифи аввалин луғати тафсирӣ луғати фурс. Асадии Тусӣ. кадом асар дар бораи таърихи гузашта, қаҳрамонии паҳлавонӣ, ватандӯст, адолату хиратмандии вазирону роҳбарони пешинаи халқи тоҷик нақл мекунад? Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ. бо номи кадом асар сифати безаволро илова мекунанд? Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ. асари Абуалӣ ибни Сино, ки дар шарқу ғарб ҳамчун китоби тибби маврид истифода қарор гирифтааст. Ал-Хунун. унвони фахрӣ Абуалӣ ибни Сино. Шайхурраис. давраи ҷавонии кадом адиб ба солҳои охири ҳукмронии Сомониён рост мегӯяд? Абуалӣ ибни Сино. кадом сухан дар бораи Абуалӣ ибни Синос дуруст аст? Шоир, олим ва мутафаккир, муаллифи асари Донишнома. кадоме аз ин адибон энсиклопедист аст? Абуалӣ ибни Сино. кадоме аз ин адибон гуфтааст: аз қаъри гили сиёҳ то авҷи зуҳал, кардам ҳама мушкилоти гетиро ҳал? Абуалӣ ибни Сино. Носири Хусрав дар кадом асараш дар бораи анъанаҳои мардум, ободии шаҳру кишварҳои гуногун маълумоти муфассал додааст? Сафарнома. кадом шоир маликушуъарои дарбори ғазнавиён буд? Унсурии Балхӣ. кадом сухан дар бораи Носири Хусрав дуруст аст? Шоир, олим ва мутафаккир, муаллифи асари Саодатнома. кадоме аз ин бузургони илм ва адабиёти тоҷик нисбат ба олимияш, ситорашинос, риёзидон, файласуф дар ҷаҳон бештар ҳамчун шоир шӯҳрат ёфтааст? Умари Хайём. ба навиштаи Низомии Арӯзии Самарқандӣ кадоме аз ин бузургони илм ва адабиёти тоҷик ситорашинос, мунаҷҷим аст? Умари Хайём. кадом донишманд ва адиб бештар бо рубоияташ шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст? Умари Хайём. тақвими Ҷалолӣ яке аз дақиқтарин тақвимҳо бо сарварии кадом олим ва шоири тоҷик тартиб дода шудааст? Умари Хайём. девони ғазалиёти Шамс аз осори кадом адиби машҳур аст? Ҷалолиддини Балхӣ. мавзӯи асосии маснавии маънавии Ҷалолиддини Балхӣ кадом аст? ишқу муҳаббат, худшиносӣ ва ваҳдату ягонагии инсонҳо. асари Убайди Зоконӣ, ки дар шакли луғат навишта шудааст? 10 фасла. дар байт Убайди Зоконӣ ба кадом асараш ишора шудааст? бихонам аз бароят достоне, ки дар маънои он ҳайрон мемонӣ. Муш ва гурба. кадоме аз ин адибон ғазалсарои бузург аст? ҳофизи Шерозӣ. қобусномаи Унсурмавлии Кайковоз аз рӯи мавзӯъ ва муҳтаво чӣ гуна асар аст? Ахлоқӣ. кадом сухан дар бораи Абдураҳмони Ҷомӣ дурусттар аст? Шоир, нависанда ва мутафаккир, муаллифи асари Баҳористон. кадом сухан дар бораи Абдураҳмони Ҷомист? Шоир, нависанда ва олими барҷаста, муаллифи 7 авранг. кадом зарбулмасал ё мақол дар шарҳи сухани Айнулҳаёт меояд? Айнулҳаёт чун сухани доя бишунид, бихандиду гуфт: эй доя, розӣ ман, бармало афтодааст, ошкор шудааст.
офтобро бо доман пӯшида намешавад. кадоме аз ин адибон ситораи дурахшони осмони илму адаби асри 15 ба шумор меравад? абдураҳмони ҷомӣ. кадом сухан дар бораи абдураҳмони ҷомист? шоир, нависанда ва олими барҷаста, муаллифи 7 авранг. кадом асари абдулқодири бедил доир ба пайдоиши набототу ҳайвонот ва инсон баҳс мекунад? 4 унсур. аҳмади дониш дар ҳикояи шабе дар Петербург диққати хонандаро ба кадом масъалаҳои муҳим ҷалб кардааст? омӯхтан ва донистани забони русӣ. кадом адиб бунёдгари равияи маорифпарварии адабиёти тоҷик аст? аҳмади дониш. Садриддин Айнӣ дар ёддоштҳо навиштааст, ки ман як китоби Юсуф ва Зулайхоро бо хат, ҷадвал ва расми Аҳмад Махдум дидаам, ки дар ҳамон вақт ки қимати 300 пуд гандум фурӯш шуда буд. Ба кадом ҳунари Аҳмади дониш далолат кардани ин суханро муайян намоед? хаттотӣ. Садриддин Айнӣ дар ёддоштҳо дар боби одами аҷиб симои кадом адибро муфассал тасвир намудааст? аҳмади дониш. симои қориишканба дар кадом асари Садриддин Айнӣ офарида шудааст? марги судхӯр. охирин ва бузургтарин асари Садриддин Айнӣ кадом аст? ёддоштҳо. кадом асари Садриддин Айнӣ тадқиқотист? намунаи адабиёти тоҷик. асари тарҷумаи ҳолии Ҷалол Икромӣ устоди ман, мактаби ман, худи ман ба кадом адиб бахшида шудааст? Садриддин Айнӣ. кадом асари Садриддин Айнӣ дар худшиносии миллӣ ва ҳимояи манфиатҳои тоҷикон саҳми бузург дорад? намунаи адабиёти тоҷик. аз матни зерини намунаи адабиёти тоҷик самти фаъолияти Садриддин Айниро муайян намоед. абдулқодирхоҷаи Савдо аз ҷумлаи наводири рӯзгори худ буд. илова бар фазлу камолати расмӣ мисли нақошӣ, лаввоҳӣ, заргарӣ ҳунарҳоро монанди як мутахассис медонист. дар назм соҳибэҷоди хориқанамо ва дар наср низ содданависӣ беҳамтост. илмӣ. Садриддин Айнӣ дар ёддоштҳо дар бораи суханварону донишмандон, мадрасаю масҷидҳои Бухоро, урфу одат ва маросимҳои мардуми маълумоти ҷолиб ва далелҳои асоснок овардааст. вобаста ба ин хулосаи дурустиро муайян намоед. ёддоштҳо сарчашмаи боэътимоди адабӣ ва илмист. кадом асари Садриддин Айнӣ ба мавзӯи муборизаи халқи тоҷик бар зидди истилогарони араб бахшида шудааст? исьёни муқаннаъ. Садриддин Айнӣ дар китоби ёддоштҳо дар бораи кадоме аз ин адибон маълумоти зиёд додааст? аҳмади дониш. ҷумлаҳои зерин баёнкунандаи сюжети кадом асари Абулқосим Лоҳутӣ аст? ҳамаи мардон дар роҳи муҳофизати деҳаашон ҳалок гардиданд. танҳо як марди тарсо, ки аз майдони ҷанг гурехта буд, зинда мондааст. мардистон. мавзӯи силсилаи шеърҳои қиссаи Ҳиндустони Мирзо Турсунзодаро муайян кунед. сулҳу дӯстӣ ва озодию истиқлоли халқи ҳинду. вобаста ба ҷумлаи зерин кадом хулоса дуруст аз мавзӯи сулҳ, дӯстӣ, халқҳо, бародарӣ, ватандӯстӣ, меҳру муҳаббат ва аҳду паймон дар осори Мирзо Турсунзода мавқеи хосса дорад? Мирзо Турсунзода вассофи сулҳу дӯстӣ аст. кадом асари Мирзо Турсунзода ба устод Садриддин Айнӣ бахшида шудааст? чароғи абадӣ. аз рӯи кадом асари Мирзо Турсунзода филм бардошта шудааст? ҳасани Арубакаш. кадом асари Мир Саид Мир Шакар дар бораи корнамоии ҷанговарон дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ навишта шудааст? таронаи уқоби озод. кадом асари Мир Саид Мир Шакар хусусияти тарҷумаи ҳолӣ дорад? дар бораи сафари якрӯзаи шоир ба сохтмони Вахш навишта шудааст? ливои зафар. яке аз муаллифони ҳамроҳи В. Виткович
ҳиссаи ҷавонии Ибни Сино. Сотим Улуғзода, нависанда, аввалин драматурги касбии тоҷик. Сотим Улуғзода. Асари Сотим Улуғзода, ки дар бораи ҳаёт ва эҷодиёти Абуалӣ ибни Сино навишта шудааст. Пири ҳакимони Машриқзамин. Драмаи қисмати шоири Сотим Улуғзода ба ҳаёт ва фаъолияти кадом адиб бахшида шудааст? Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Кадом асари Сотим Улуғзода доир ба ҳаёт ва эҷодиёти Абуалӣ ибни Сино навишта шудааст? Пири ҳакимони Машриқзамин. Асари Сотим Улуғзода, ки ҳам дар жанри роман ва ҳам дар жанри драма навишта шудааст. Восеъ. Асари Сотим Улуғзода, ки дар бораи муборизаи адолатхоҳонаи мардуми Кӯҳистони Тоҷик бо Хорои Шарқӣ дар муқобилаи зулми амирони Мағрибӣ ва гумоштагони онҳо навишта шудааст. Восеъ. Ин мисраъҳо аз кадом суруди таърихист? Чӣ тӯфон аст имрӯзо даргирифт кӯҳу сангҳо, офтоб наздикии моҳҳо? Шӯриши восеъ. Сухан дар бораи кадом адиби тоҷик меравад? Номи дар Шарқ байрақи мубориза аст. Абулқосим Лоҳутӣ. Раҳим Ҷалил дар кадом ҳикояи ҳаҷвияш хислати бадӣ, тамаллуқкорию чоплусиро мазаммат намудааст? Марги Хушоматхӯҷа. Дар кадом асари Ҷалол Икромӣ образҳои Анвар Салимов ва ҳамсараш Сурайё Мухтор Махсумов, Зайнаб Кабирова тасвир шудаанд? Ман гунаҳкорам. Порчаи шеърӣ аз кадом асари Мӯмин Қаноат аст? Маро гаҳвора мегӯянд, чун гаҳвораи заррин, вале ман модари бечораам хокам. Агар тифле ба рӯям по неҳад шодам, агар марде фитад аз пой ғамнокам. Суруши Сталинград. Порчаи шеърӣ аз кадом асари Мӯмин Қаноат аст? Суханро вазну тамкини замин бояд, суханро қудрати ҷонофарин бояд, дили сарбозу мисли ту камин бояд. Суруши Сталинград. Бозор Собир дар байти зерин киро дар назар дорад? Халқ бар шеъри талу бар гармии дидори ӯ, чун ба иқлими ватан бисёр одат карда буд. Мирзо Турсунзода. Хайр дӯстон, тестҳои забони тоҷикӣ ба анҷом расид. Насиб бошад дарсҳои оянд мувофиқашро ҳам мепардоем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. Дар плейлист Маркази Миллии тестии 2025. Хайр то боздид.